ассалому алайкум дӯстони азизи ман, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омаден ҳама каса ба канали ман. дӯстони азиз, тарзи тайёр намудани як намуд бисквити осон ва камхарҷа барои шумо пешкаш мекунам. ба мо лозимай 4 дона тухм, 2 қошиқ равған, 2 қошиқ оби гарм, боз 2 қошиқ крахмал, 1 қошиқи майдача разрихлитель, баъд шакару тухм. орда мо зигаб мезанам. 4 дона тухмда 5 қошиқ шакару 5 қошиқ орд меандозем. дӯстони азиз, ана михел аввал тухма бо ҳамроҳи каме намак, 4 дона намак андохта бо ҳамроҳи шакар ба миксер лат мезанем то сафеди ғавз шуданша ози нишон метиҳам. баъд боқӣ мондаи маҳсулотро ҳамроҳ карда барои шумо ҳамаша мефаҳмонам духтаро. миксертон мошинасиш баланд бошад, тезтар кортон пеш мерава. ана ҳозир ма шумода нишон метиҳам ҳамаша беҳад бисквити бамаза мешава барои як тортаки бениҳоят бамазаи майдаҳак. нишон метиҳам ду намуд торт мекунем. якта торти бента майдача, якта торти камтар бента калонтар. дариҷа маҳсулотҳои хушка якҷоя мекунем. мисол орд, крахмал ва разрихлитель якҷоя кардем. бо элакча ҳатман бехта даруни тухме ки бо ҳамроҳи шакар лат задем дар дарунаш ҳамроҳ карда камакӣ анамихел бо як тараф мекобем. баъд охирон оби гарма 2 қошиқа бо ҳамроҳи 2 қошиқ равғана якҷоя мекунем. оҳиста оҳиста мекобем. духовкара пешакӣ гирон мекунем. ҳарорати 150 да мемонем. мепазад то пухтанша нигоҳ кунед духтаро, тез да мепаза. 8-9 дақиқада мепаза. агар духовкатон градус нағз боша хушрӯпаза тез да мепаза. бисквити хеле калитсода баланд неста. агар шумо калитсода хоҳед, ҳамира якта калитсода андозен, як торти сред намешава. ма ба хотире ки якташа бояд бентаи майдаҳак кунам барои зодрӯзи духтар май торти бенто хостак барои ҳамун якча майдаҳак ба чени худаш мекунам, худаш украшени фасонаш мекунам, кремаш мекунам. а яктаи дигаша худам мекунам, иш среднитара, иш ами размери 16 ҳастай. ӯ бента размери 12 меша духтаро. инам хел ҳамроҳ мекунем. хамирмон тайёр шуд. аллакай духовкара пешакӣ гарм мекунем, гирён мекунем. ма дар лист андохтам. листи ма листи майдатара. ин листи худаш духовкара неста. листи худаш беҳад калонай 42 сантиметр дарозиш. ин лист 31 сантиметр. 10 сантиметр майдатара дарозиш. лекин дута торти майдаҳаки хушрӯ мешавад. яташ бента, яташ торти миёна. ҳозир нишон духтаро бисёриҳо ҳами академия успехи рафтагӣ мара пурсида буданд. ма дар ҳамин видео камакӣ нишонтон метиҳам духтаро тамошо кунем. ширкати кореягида ман хидмам кор мекунам. ширкати атоми беҳтарин ширкат. ина тамоми маҳсулотҳое ки дора номери 1 дар ҷаҳона. витаминҳои нағз дора, косметикаҳои бениҳоят нағз дора духтаро. эффективния ҳамаш хел таҷриба қатъия. вақте ки ман худам истифода мебарам барои шумо тавсия медиҳам духтаро. кор бениҳоят хубай. одами бисёр намебурен, танҳо 2 одам мебурен, одамтон одам мебурад духтаро. структура месозем ва расходи зиёдӣ надора ки хеле харид кунем фурӯшен. барои худтон ягон чиз мехарен, кабинетона активни мекунен, кора сар мекунен. ака духтаро зависит ай худтона желания дошта бошен, хоҳиши кор кардан, шумо ба қуллаҳои баланд мерасен, маошҳои баланд мегирен. вақти ма дар ҳамун зал шидаги будам, аз Корея меҳмон омадагӣ буд. ҳамин хел занҳои тоҷик бисёр буданд. ҳамин хел коригарҳо мотиватсия буд барое ки кӯшиш кардестиян. мехостаги одамҳош ҳамин хел кор кардестиян, маошҳои баланд гирифтестан. ман худам дидам духтаро, барои шумо пешкаш мекунам ки шуморо ҳам метонед анами структураи май кадоме ки хоҳиши кор кардан дора. номерои рӯи экран да муроҷиат кунен, ҳамроҳи ма кор мекунен. номерои рӯи экран бологиш ватсап дора, поёнгиш барои занг задан. ҳардуш аз як одамай метонем муроҷиат кунем. беҳтарин наставни қади кор мекунем. дар структураи ма иё ҳамаш кор мекунам. барои ҳамун шумо ҳам яке ҳамкорони мо мешавен. номерода занг занем, пурсен, обучение гузарен духтаро, кора сар кунен. расходи калон надора ин кор. ва мардуми Қирғизистон моро нағз пазироӣ кард ва имрӯз дар Тоҷикистон академия ба шарофати спонсорои мо ба шарофати коргарои атомии Қирғизистон
کاری ما گویا که 30%. اگر که اول استادی نظم داشتیم ما به این راه مثال امروز در همین قدر آدم داشتمون سر مستر میشدیم رویال مستر میشدیم برای که ما تجربه نداشتیم برای چی مونگیم که دیتا پس تایانه میبین ابوچینیا ته کرسی کاری ما دخترها ابوچینیا فهمیده محصولات توصیه میکنیم ابوچینیا که ما پیش میریم دخترها در اتمی ما 1000 بار میگو ما سوداگر نیستیم ما خیلی مستر لیگو نباید سودا کنیم زورا کنیم تو بیایم از پیرولی خرد تو بیایم از خیم و خیم خرد نه ما یک بار پیشنهاد میکنیم و از پستایم نخودش میخرم ما باید کروک مونه کلانتر کنیم و اساس ما چیکار کنیم ما باید ای دیگه دولت ها اومده سیم پیشیمون ما باید خیش تاورمونه ایزده رو بیش رگیسترات کنیم رشه دووندن در کار فهمیده رشه ها دونه اگر تنکنه 60 پرتوه 60 پرتوفته یکون 60 به محیط میاید بدونه نه برای همین همتون در موفقیت وقتی زیاد نمیگیرم بالا بودگی ана михел духтаро бинен бо чизе ки дошта бошен ами кругли боша ма калонуша бо кальцора размери майдаш буридам ва иҷада бо ба размери майда чизе ки бо боша ягон дилхоҳ размер бубурен духтаро иҷада ма қаймоқи молочный радость мегирам ами релакс ай ҳами гирифтам 600 грамм бо ҳамроҳи 5 қошиқ шакар аввал кофтам баъд ба миксер лат мезанам то сахт шуданша холодильникда буд хныкакай ҳами қаймоқ и ҳам сливки меган духтаро қаймоқ дар ҷои ҳами кремфурӯшҳо сливки меган ма дар болошки қаймоқ гуфтам баъд бо творожный сир гирифтам творожный сир 200 грамм ҳамроҳ кардам дар 600 грамм 200 грамм творожный сир ҳамроҳ кардам набинед кремон чӣ хел хушрӯ шуд бениҳоят креми болаззат ана бисквитҳоро ма пешакӣ дар холодильник монда будам ана бароварда камакак сироп кардам камтар бисёр не начинкаша чизе ки худтон бихоҳед духтаро начинка мекунед ман начинкашда малина бо ҳамроҳи банан кардам хоҳен ягон хел джем тайёр кунед конфитюр дар канали ма ҳаста ҳам халиё тайёр кунед аз любой мева мешавад духтаро мевае ки дорем мешавад мекунем сироп камакакива кремша мекунем креми болоша ма вақте ки ҳози ҳамиқа крем кардам бояд холодильник дамонам камтар сахт шава баъд бо болоша кунем ки осон мо мешава беҳад осон мешава аз барое ки вақти ма кам буд кремша якбора кардам баъд холодильник дамондам баъд гирифта ороиш карда ороишам хунук кардан дар коре ки хуш рӯ меиста ороиш мекунем истифода мебарем аллакай питаться кадагиайко чӣ намуде ки ороише ки чӣ мева дорем чизе ки дорем метонем шумо ороиш кунед кӯдакода агар кунем барои рӯзи зодурӯзшон ягон хел наклейка мегирен духтаро болошта мечаспонен аҷоиб мешава дар муҳити хона метонен тайёр кунен барои фарзандо барои зодурӯзи фарзандо барои хирсандӣ кардани кӯдако метонем тайёр кунем зодурӯзи духтари калоним буд ҳозир иша ма торча мекунам аки иша майда и баъд накардам духтаро якта дигаш майдача меша худаш ороиш медиҳа худаш кремша мекуна бо барои шумо нишон медиҳам иҷа ма малина болошданам хел мондам нам хел ороиш додам ороиши оддӣ беҳад хушрӯ лекин ҳамин хел торти бамаза мешавад духтаро ногуфтанӣ лайка бумонед лайк дастгирӣ кунед духтаро аз лайкҳои шумо канали мо бо пеш мерава раҳмат барои дастгиритон барои суханҳои хубтон бениҳоят миннатдорам духтаро аз дастгирии шумо инаиҷа духтарам худаш ороиш додак хел 13 сола шуд ҳай тортози бурдагишам нишон медиҳам ами торти калониша майдагишам ами хел начинка дора ҳазор раҳмат барои ҳаматон духтаро барои суханҳои хуб барои дастгирӣ барои ҳаматон ки ҳама хел суроғ мекунен лайк мемонед суханҳои хуб навистен табрикот карден ҳазор раҳмати калон ҳамаи шумода дар иҷа бо хонаи модарам рафтам пагожда момаш бо як торти дигаш гирифта ки хирсанд шава гудак зодурӯз дора гуфта бо иҷода и торта хӯрдем духтаро распаковкара сар мекунем и дуташа неми дутара ай дига магазин гирифтагим ёша ай дига магазин харидам чизе ки мада маҳқул шава ҳам чизора мегирам бо ҳами хали бисёр чиза хитоям
заказ када будам худамда оли боз кадагим пасуда мебия распаковка мекни шонто метин духтаро инами мада чанд қабл маққул буд ирами вай кадам дидим ами мағозада ки буда гирифтамша и болгари мешавад духтаро кадушам буд кадуш кришкаш маққулум нашид хали ҳавораки бад буд кадуи ки ата калон дошт ма дида будам вай кадуша фурухтай баъд ини кадуи болгари сирхакша гирифтам сирхш маққул шуд баъд не маққулум шуд ай гирифтам и 50 сомон ай духтаро нашаимсем 50 сомон ина ира ба гирифтам не тай чойник дагу мемони чизои гарма мемони чӯви хушрӯй баъд ини хали чӯвиё гирифтам ан чизои чӯвиё беҳад нағз мебинам чизакҳои нағзай не барои ягон дона гирак мағзичаз ё хандам хали шоколад мемони беҳад хушрӯй чӯби ай гирифтам бо 4 кинҷаша гирифтам ай ҳатто пичонам хали чизора меша бумони пичони мемонем ам хали баъдиш 4 кинҷаш дам ҳамаи чинем чизе ки мехоҳед метонен ки бумонен иҷада ҳастай бинед чизакҳои дар кория мемонед байка духтаримда вай гирифтам ланчбокс гирифтам қошуқ доштай вай вилкача қошуқча ай калона хушрӯй даруншам ай ланчбокс гирифтам баъд ане хали барои даруни полкои шкаф гирифтам дига хисамаклешам кадагим бо хай и резини веира дам ба дам кушода тоза када метонем да руша просто латакати мешакимаш по цвети ҳами мебелум серия намебелум серия по цвети ҳами барои даруни шкафо гирифтам бо гириян ҳамуди дига мондагӣ прозрачне ҳами сафеди берангша бо хали гирифтам инам распаковкаи имрӯзаи ма духтаро дар иҷа духтаро косметолог дарафтам бояд пӯсти рӯмон чӣ хел нозукай мо бояд нигоҳубин кунем ози номероша менум кадомида дар кори косметолог муроҷиат кунен тарафи испечакдай беҳад корош тозаи хушрӯй ҳамха корош мада маққул шуд бо ламинированӣ ресница мекуна браве мекуна ака миҷа намечаспона миҷаҳода миҷаҳоро қатъ мекуна қошора сини боло ҳами хел як средство ҳастай бо ҳамроҳи ҳамо 1 моҳ 2 моҳ меиста миҷаҳотон тоб хӯрдаги хушрӯ естествени да ай хитон инами хел и реклама нестай духтаро и просто ма худам рафтам ма ҳозир ки ҳамия тавсияти номер мепурсем барам я лаҳза номерша мемонам зангш занен кадом мехоҳа ватсап ҳам дорад бо ай пеш меравен мебинен ҳамхел корош хушрӯи тоза беҳад намиҷа таҳти рӯра ҳами хел хушрӯ тоза мекуна жиравик дора ягон рӯ ами таналли кадан ами чанг мешина рӯда ҳам бетаналли кадан ҳам чанг мешина рӯ арақ мекуна да гармӣ мо тоза мекунем нигоҳубин мекунем ки таҳти рӯи мо ёши ҷавон бимона бароям шуморо метонен духтаро муроҷиат кунен таҳти рӯтона нигоҳубин кунем бе реклама ина бо мегум ки реклама нест духтаро вақте ки ма худам меравам баъд ами тавсияҳои мара бовар мекунам барое ки ма реалина ҳамун чиза дар ҳақиқат мемонам ки ҳамин чиз нағзай кремош беҳад брендови кремо қатӣ мекуна шуморо дар иҷа намхел миҷара сини боло мекуна духтаро ягон чизи вай нестай просто қолаб қатӣ сини болош мекуна намхели средства қатӣ 2 моҳ миҷатон сини боло меиста ягон хеле нарашивни миҷаи халё нестай миҷаи хитоне настаяши об мегзара торад мекунен на қошошам бинен и ман нестам духтаро ҳоли мепурсем ман нестам духтаро инами хел меша тайёр аҷоибот хушрӯ хайна номероша мемонам кадоми мехоҳам муроҷиат кунед